дар назди калсевои мардон дар ҳамин бинои истиқоматӣ мо якта духонагаи фурӯшӣ дорем. Дар дуюм ошшона бе таъмир фавран фурӯхта мешавад. Дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Аз ин тараф рост роҳ ба сӯи чораҳаи 46 микрорайон. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино ва двори пеши бино. дохил мешавем. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона, дуюм ҳуҷра. Якхонагая духонага кардагианд бо масоҳати умумии 30 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидави дӯстони азиз. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. кӯчаи борбад 60 мардон, дар наздикиаш супермаркети пайкар, боғи фирдавсӣ, сиёмамол, бозорҳо ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. хулос минтақаи беҳтарин мебошад. нархи хона 485 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ зан зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.